соат ба вақти прага расода ҳаст ва фурсате ки ҳар рӯз дар ҳамин вақт ман барои шумо сархати хабарҳои рӯзро маърифӣ мекунам ва албатта баъдан ин мавзӯъҳоро мо дар шакли муфассал дар барномаи хабарӣ ки соати 1 ба вақти прага яъне расо баъд аз 3 соат дигар тақдими шумо мешавад пешниҳод мекунем. Хуб, умедворам ки чанд дақиқае ки бо мо хоҳед буд аз чанд хабаре ки дар даст дорам шумо огаҳ мешавед ва шурӯъ мекунам аз он ки президент муҳлат додааст. раиси бонки миллии тоҷикистон дар нишасти хабарии имрӯз ба вазъи ду бонки калони кишвар ки гирифтори буҳронанд дахл кард. ӯ гуфт Эмомалӣ Раҳмон дастур дод ки роҳҳои ҳалли мушкили Агроинвестбонк ва Тоҷик Содиратбонкро пешниҳод кунанд. тибқи омори Ҷамшед Нурмуҳаммадзода, Агроинвестбонк аз 34 000 муштарӣ 738 миллион сомонӣ қарздор будааст. ҳамин тавр Тоҷик Содиратбонк дар назди 15 000 муштарӣ ҳудуди 504 миллион сомонӣ қарздор аст. ба гуфтаи раиси бонки миллӣ, мушкили аслӣ дар ин самт ин сари вақт ба фурӯш нарафтани амволи ду бонки калонтарин мебошад. чуну чарои ин мавзӯъ ва муҳлати таъинкардаи раиси ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин замина дар барномаи хабарӣ бароятон хоҳем гуфт. кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои Тоҷикистон мегӯяд ки комиссияи вижа масъалаи бозкушоӣ ва бунёди масҷидҳои нав дар манотиқи кишварро баррасӣ мекунад. гуфта мешавад ки ин тасмим дар пайи шикоятҳои пайдарпайи сокинон аз набуди масоҷид ва ё дур будани он аз маҳалҳои зист рӯи даст гирифта шудааст ва шикояти мардум ин будааст ки хусусан дар фасли сармо ба ин мушкил бештар рӯбарӯ мешаванд. бархе аз сокинон дар манотиқи кишвар мегӯянд ки намедонанд намози ҷумъаро дар куҷо адо кунанд. Дональд Трамп, раиси ҷумҳурии Амрико, шоми сешанбе паёми солонаи худро ба Конгресси он кишвар ироа кард. дар ин суханронӣ ки ҳудуди 1.5 соат давом дошт, раиси ҷумҳурии Амрико хостори ҳамкориҳои фароҳизбӣ дар кишвараш шуд. вазъияти иқтисодиро ситоиш кард ва ба зарурати бунёди девор дар марз бо Мексика таъкид намуд. Дональд Трамп дар бахшҳое аз суханронии солонаи худ ба сиёсати хориҷии ҳукуматаш пардохт ва дар мавриди Эрон, Венесуэла, раванди набард алайҳи гурӯҳи давлати исломӣ, Кореяи шимолӣ, коҳиши нирӯҳои амрикоӣ дар Сурия ва Афғонистону масоили дигар сухан гуфт ва мо ба таври мухтасар дар барномаи хабарӣ ба ин мавзӯъ низ таваҷҷӯҳ хоҳем кард. роҳи тоҷикон ба Қатар боз мешавад. билохира баъди чанд соли баррасӣ байни ҳукуматҳои ду кишвар дар мавриди ирсоли нирӯи корӣ ба Қатар созишнома ба имзо расид. интизор меравад ки то чанд моҳи дигар баъзе расмиятҳои боқимонда ҳал шавад. ин созишнома бештари муҳоҷирони кореяро ки дар Русия кору зиндагӣ доранд ва аз нақзи ҳуқуқашон дар он кишвар пайваста шикоят мекунанд то як андоза умедвор кардааст. аммо аз ҳоло коршиносон мегӯянд дар шароити феълӣ албатта дуруст аст ки Тоҷикистон бояд аз низоми якқутбии муҳоҷирати корӣ ба низоми чандқутбӣ табдил гардад, вале бо таваҷҷӯҳ ба иқлим, боду ҳаво ва вижагиҳои фарҳангиву иҷтимоӣ барои тоҷикон кор дар Қатар чандон осон нахоҳад буд. дар бораи шарту шароити фиристодани довталабони кор ба Қатар дар барномаи хабарӣ барои шумо бинандагони азиз, чун соли зиёд дар ин бора ба мо медиҳед, хоҳем гуфт. аммо ҳаминро мехоҳам илова кунам ки солона ба бозори кори Тоҷикистон 40 000 нафар изофа мешавад ки бештар аз 60% аҳолии кишвар мардуми қобили кор ба ҳисоб мераванд. вале мақомоти Тоҷикистон дар ин солҳо натавонистанд теъдоди афзояндаи нирӯи кориро бо ҷои кор таъмин кунанд ва барои ҳамин заф пайваста танқид мешаванд. ва бинандагони азиз, баъд аз 3 соат дигар моро ҳамроҳӣ кунед ва дар бораи масъалаи Қатар маълумоти зиёдро барои худатон пайдо хоҳед кард. ба оилаҳои худ содиқ бошед. мақомоти интизомии вилояти Хатлон шумораи танфурӯшон дар ин вилоятро эълон кард. бар замми ин гуфт ки дар байни чунин занон афроди гирифтор ба бемории вируси норасоии масунияти бадан ва ё худ ВИЧ кам нестанд. аз ин хотир ба таъкиди сардори раисияти корҳои дохилии вилояти Хатлон, робита бо чунин занон барои мардон метавонад паёмади хеле бад дошта бошад. зимнан соли гузашта дар ин минтақа як занеро барои сироят кардани ҳамхобагонаш ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашиданд. агар дар ин бора низ мехоҳед маълумоти бештар бигиред, пас моро дар озоди видео дар барномаи хабарӣ тамошо кунед. барномаи мо дар пахши мустақим аст ва агар то он вақт ҳар хабару назару пешниҳод ва ё аксу наворе доштед, лутфан дар ихтиёри радиои озодӣ бигзоред. ва боз дар барнома низ ман барои шумо рақаме ки вайберу вотсап ва имо дорем бароятон хоҳам гуфт. то мулоқот баъд аз 3 соат дигар.